Дастаҳои Истаравшани шаҳри Истаравшан ва Файзканди ноҳияи Восе бозии мавқуфмондаи даври 15-умро баргузор карданд. Дидори дастаҳо дар шаҳри Истаравшан доир гардида, бо ҳисоби 5 бар 2 ба суди мизбонон ба анҷом расид. Дар лаҳзаҳои нахустини майдондорӣ футболбози Файзканд дар назди ҷаримагоҳи худ ба қоидаситезӣ даст зад. Бо ҳамин сабаб довар ба дарвозаи меҳмонон зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. Илҳомҷон Баротов пеналтиро бо муваффақият дохили дарвоза кард. Бо вуҷуди созмон додани чандин лаҳзаҳои хатарнок дар назди ҷаримагоҳи ҳарду ҷониб, то анҷоми қисми якуми бозӣ ҳисоб дигар тағйир наёфт. Дар нимаи дуюми нерӯсанҷӣ, саҳиҳтараш дар дақиқаи 51-ум, Илҳомҷон Баротов бори дуюм дарвозаи Файзкандро рахна карда, ба номаш дублро сабт сохт. Дар дақиқаи 68-ум ин футболбозӣ бо маҳорат аз партофти хуби ҳамдастааш истифода бурда, аз масофаи дур тӯбро дохили дарвоза гардонд. 4 дақиқа монда то анҷоми вохӯрӣ бозигари Файзканд Аббос Икромов ба як голи ҳарифон ҷавоб гуфт. Ин анҷоми кор набуд. Илҳомҷон Баротовро се гол камӣ кард ва аз як лаҳзаи хуби голзанӣ истифода бурда, ба номаш покерро муҳр зад. Дар фурсатҳои охири вохӯрӣ дигар касе пеши роҳи Илҳомҷон Баротовро гирифта натавонист. Ӯ номи худро ба рӯйхати футболбозоне, ки муаллифи пентатрик гардидаанд, сабт намуд. Дере нагузашта Шарафҷон Солеҳов бо як зарбаи ҳадафрас тӯбро ба дарвозаи Истаравшан ворид намуда, ҳисобро 5 бар 2 намуд. Ҳамин тавр, Истаравшан дар ин вохӯрӣ се имтиёз ба даст оварда, холҳои худро дар ҷадвали мусобиқот бо Файзканд баробар намуд.